ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия оиди рақиби дар пеш истодааш Ҷастин Гейҷи фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои Топурияро гӯш мекунем. одамо ба Ҷастин Гейҷи баҳои кам медиҳанд, лекин ӯ шахсе ҳаст ки дар толори шарафии UFC шомил мешавад ва ӯ хеле хатарнок аст. ин муҳорибаи вазнин аст, лекин ҳамзамон ҳамаи чиз сатҳи худро дорад. стили ӯро ба назар гирифтанд ва чӣ гуна ӯ ба ҳар як ҷанг мебарояд. ман рости гап дида истодам ки ин муҳориба зуд ба анҷом мерасад. ман ӯро ҷангваре намешуморам ки аввал зарбазанӣ мекунад ва баъд ба қафо меравад. ӯ рӯ ба рӯ истода зарбазанӣ мекунад ва фикр мекунам ки дар якум раунд ӯ нокаут мешавад, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи барои камарбанди вазни сабук рӯзи 14 июн дар турнири Кохи Сафед баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чемпиони вазни миёнаи UFC Ҳамза Чимаев дар танқиди одамон ва баъзе ҷангварон ҷавоб дод: ман на танҳо барои худам меҷангам. одамон мегӯянд ки ман пулро дӯст медорам. бале, дӯст медорам. пул ба ман имконият медиҳад ки ба дигарон кӯмак расонам. ман дар деҳаи худ зал барои кӯдакон сохтам. дар он ҷо тақрибан 600-700 ҳазор доллар сарф кардам ва боз дигар гуна кӯмакҳо мекунам. масалан, дар деҳа ягон кас бемор шавад ва онҳо ба ман занг зананд, ман ба онҳо кӯмак мекунам. одамон мегӯянд ки ман дер баромад мекунам ва фаъол нестам. ба ман фарқ надорад ки онҳо чӣ мегӯянд. ман миллионҳо кор карда истодаам, а онҳо бошанд танҳо мелақанд, дигар ягон кор намекунанд. пулҳое ки UFC ба ман медиҳанд, ман розиам. ман дар орзуҳо зиндагӣ карда истодаам. берун аз ҷангҳо ман боз ҳам пули зиёдтар кор карда истодаам, чунки ман худро машҳур карда тавонистам. ман Ҳамза Чимаевам. куҷое ки ман мерам, одамо бо ман ҳамкорӣ кардан мехоҳанд. онҳо маро спонсорӣ кардан мехоҳанд. мерос оилаи маро намехӯронад. ман барои пул меҷангам. мерос бошад худаш меояд. агар ягон кас оиди ман ягон сухани бад гӯяд, ман 10 маротиба бадтар ҷавоб медиҳам. агар ягон кас маро тела диҳад, ман ӯро 10 маротиба мезанам. лекин агар ягон кас нисбати ман эҳтиром нишон диҳад, ман низ дар ҷавоб бо эҳтиромона рафтор мекунам, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, аз рӯзи аввале ки Чимаев дар UFC баромад мекунад, ӯ доимо мегӯяд ки танҳо барои пул меҷангад. яъне барои ӯ пул дар ҷои аввал меистад ва баъд дастовардҳо, камарбандҳо ва мерос. ногуфта намонад ки Ҳамза Чимаевро муҳориба зидди Шон Стрикланд интизор аст, ки муҳорибаи онҳо рӯзи 10 май дар турнири UFC 328 мегузарад. довталаб барои камарбанди вазн ним вазнини UFC Карлос Ульберг оиди муҳориба зидди Ирҷи Прохаска фикрҳои худро баён кард. ин муҳориба кайҳо бояд ки баргузор мегардид ва акнун ӯ баргузор мегардад. мо барои ин муҳориба солҳо омода шудем. мо доимо Ирҷи Прохаскаро назорат мекардем, роҳи ӯро, ба боло баромадани ӯро. боз дигар ҷангваронро низ назорат мекардем, ки ман аллакай бо баъзе онҳо ҷангидаам, бо Ян Блахович ва Доминик Рейс. акнун вақти он расидааст ки бо Ирҷи вохӯрем. баъдан моро боз дигар ҷангварон интизор аст, ки мо бояд ба онҳо таваҷҷӯҳ кунем, гуфтааст Улберг. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Карлос Улберг ва Ирҷи Прохаска аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ, яъне шаби 11 ба 12 апрел баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC 327 хоҳад шуд ва ғолиби муҳорибаи онҳо чемпиони нави вазни ним вазнин мешавад. айни замон камарбанди вазни ним вазнин озод аст, чунки чемпиони ин вазн Алекс Перейра камарбандро озод карда ба вазни вазнин баромад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикрҳои худро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.